идомаи саргузашти дарвеши сеюм қисми 2. беҳрӯз ба ҷониби ман рӯ гардонда гуфт: эй ҷавон, бидон ва огоҳ бош ки махдумаи мо 1000 ғуломи тоҷир дорад ки камтарини онҳо ман мебошам. бонуи мо ба ҳамаамон сармоя дода ба атрофи олам, ба рум, ба шом, ба ҳалаб, ба мағриб, ба фаранг, ба хитой ва хутан, ба чину мучин ва ба бадахшон ва ба тамоми диёри шарқ ба тиҷорат мефиристонад. мо ба ҳар тараф сафар мекунем. аксар вақт як сафари мо ба чанд сол мекашад ва ҳар гоҳ аз сафар боз оем, малика аз мо намепурсад ки ба куҷо рафтед ва чӣ овардед. вай аз мо тарз ва вазъи он вилоятро ки рафта дидаем, аз аҷоиб ва ғароиби сафар ва аз он чӣ дида бошем мепурсид. армуғоне ки барои малика меорем ҳамон аст. чанд сол пеш аз ин гузори ман ба шаҳри Нимрӯз афтод ва тамоми мардуми он шаҳрро сиёҳпӯш дидам. аз ҳар кас ки сабаби онро пурсидам, ҷавоби маъқуле нашунидам. чанд рӯз гузашту моҳ нав шуд. субҳи рӯзи аввали моҳ, ҳамин ки офтоб баромад, халқ ба ҳаяҷон омаданд. аз ҳар кас ки пурсидам, сабаб ҷустам, ҳеҷ кас ба ман аҳамият надод. танҳо марди дарвозабон гуфт ки ту ҳам биё то бидонӣ ки чист. ман бо онҳо равон шудам. дидам ки халқи шаҳр хурду калон давон давон аз дарвозаи шаҳр ки ба тарафи машриқ буд берун омаданд ва чоряки фарсах роҳ ёфта ба саҳрои васеъ расиданд. дар рӯ ба рӯи наистоне менамуд. тамоми мардуми сиёҳпӯш дар он ҷо саф кашида истоданд ва маълум буд ки интизорӣ мекашанд. чун 3 соат аз рӯз гузашт, наистон барҳам хӯрда, ҷавони шерсавлате омада баромад ки ба гови зарде зини тилло ва лаҷоми мурассаъ зада савор шуда буд. он ҷавон ба тан ҳафтони суфӣ мушкин пӯшида, шамшери барроқи мурассаъе ҳамоил карда, камарбанди сафед ба камар баста буд. мӯи сар ба камар расида, парешон ба ҳар ҷониб афтода, ду чашм чун тоси пурхун ҷӯшон ва хурӯшон, чун баҳр кафк бар лаб оварда буд. як ғуломи 14-сола аз ақиби ӯ меомад. вай чизеро ба ду даст бардошта меовард. чун он ҷавон як тирпарто роҳ ба халоиқ расида буд ки аз гов пиёда шуд ва ҷилави онро ба банди даст дошта, шамшер бараҳна сохт ва якзона шуда нишаст. мувофиқи ишораи вай, ғулом ба наздикии мардум омад ва чизе ки дар даст дошт ба мардум менамуд. ҳама тамошо карда таҳсин менамуданд, то ки ба ман расид. дидам ки мартабонӣ чинӣ аст. дар он ниҳоли сарвро бо роҳи заргарӣ бо ҳунари зиёд сохта ва онро аз зумурад мурассаъ карда буданд. ҳақиқатан чизи пурсанъате буд. ғулом онро ба ҳама нишон дода ба назди он ҷавон баргашт. вай аз ҷо ҷасту мартабонро гирифта бар замин зад ки реза реза шуд. баъд чунон шамшер ба гардани ғулом зад ки сараш ба 10 қадам дур афтод. аммо худаш ба ҳамон тариқ нишаста ба нолаву фиғон даромад ва ин ду байтро хонд. аз хасмии рӯзгор зеру забарам, хоҳӣ чӯ кунӣ фалак аз ин бештарам. ё фарши замин зи зери поям барчин, ё чатри фалак бибар зи болои сарам. ҷавон он қадар нолид,
он қадар гирист ки реги биёбонро ба ҷӯш, халқи ҷаҳонро дар хуруш овард, моҳиёни дарёро бетоб ва мурғони ҳаворо кабоб кард. баъд аз он ки заминро аз оби дида гил кард, барҷасту ба гов савор шуд ва аз ҳамон роҳ баргашт. то асараш пайдо буд, халқ гирён буданд ва чун аз назар пинҳон шуд, мардум бо чашми гирён ва синаи бирён баргаштанд. ман аз ҳар гӯша ва канор тафтиш намудам, пурсидам ки он ҷавон кист ва он шӯридагиаш аз баҳри чист. ҳарчанд мардумро ба зар фирефта кардам, аммо кайфияти он ҷавонро нагуфтанд. ҳамин қадар медонам ки гуфтанд сиёҳпӯшии раъият ба мутобаати подшоҳ аст, дигар намедонем. муддате дар он шаҳр гаштам ва дар аввали рӯзи ҳар моҳ ин муомиларо медидам. баъд аз он ки аз сафар боз омадем ва ба хизмати малика мушарраф шудем, вай аз аҷоиботи он сафар пурсид. ман ҳамин ҳикояро ба ӯ баён кардам. малика ба сухани ман бовар накарда, яке аз ғуломони мӯътабарро ба он вилоят фиристод ва фармон дод ки агар ин ҳикоят ҳақиқат бошад, ба ҳарро ки тавонад сабаби онро фаҳмида бозгардад. он ғулом рафта дид ва муддати зиёд дар он шаҳр саргардон буд. умраш ба таҳқиқ кардани ин аҳвол вафо нанамуд. мулозимон ва одамони ӯ чун баргаштанд, аризаи ӯро ба малика расонданд. вай навишта буд ки он ҳикоя рост аст, аммо таҳқиқи асли воқеа амри мушкил аст. ман умрамро ба бандагии остон додам, яъне мурдам, боқӣ ихтиёр ба шумост. баъд аз он доя гуфт ки эй ҷавон, шунидӣ, инак шартҳои маликаи мо он аст ки ба он вилоят равӣ ва таҳқиқ кунӣ ки он ҷавони говсавор кист ва ба халқ мартабонро намуда шикастан ва куштани ғулом аз баҳри чист. он ҷавонро маскан куҷост? савораи гов чарост? ва халқи он шаҳр чаро сиёҳпӯшанд ва дар аввали моҳ чунон дар ҷӯшу хурӯшанд? агар аз уҳдаи он баромадӣ, ба матлаб расидӣ, вагарна сари худ гиру бирав. гуфтам, меравам, ё ба мурод бар сари гардун по мениҳам, ё дар ғами ишқи малика ҷон медиҳам. ман ғоибона он қадар шавқи мулоқоти он зубдаи хубонро доштам ки хабар аз сар надоштам. ба доя гуфтам, ба малика арз дорам ки бояд рӯбарӯ гӯям. доя ба ҳарам рафт, арз намуд. чун шаб шуд, маро ба ҳарам бурданд. дидам хонаи бузург оро дода шуда, чароғон шамъҳои кофурӣ равшан ва гулизорон саф бастаанд. малика дар паси дар нишаста буд. маро ба курсие нишониданд ва ман арз намуда гуфтам ки мехостам аз куҷо будани ин ҳама хароҷотро бидонам. малика гуфт, падари ман подшоҳи ин вилоят буд, 7 духтар дошт. як рӯз ҷашн карда ва гуфт, агар ман подшоҳ намебудам, шуморо малика кӣ мегуфт? ман дар он вақт 7 сола будам. гуфтам ки ман худ малика мебошам. ин сухани ман ба подшоҳ бад расид. фармуд ки инро бараҳна карда, ба рӯи намадпорчае шинонда, ба саҳро гузошта биёянд. чокарҳо шабона маро ба саҳро монда баргаштанд. чун субҳ шуд, бедор шуда дидам ки бараҳна дар намадпорчае ҳастам. ҳайрон шуда аз ҷо бархостам ва дар саҳро мегаштам ки ба як марди фақир дучор шудам. ӯ маро духтар гуфта дар саҳро нигоҳ дошт. ҳар рӯз
худаш ба шаҳр рафта гадоӣ карда нон ёфта меовард. як рӯз ба ман гуфт: камтар заминро канда хокро тӯда кун, ки девор созам. чун заминро кандам, дарвозае пайдо шуд. он дарро во кардам. дар миёни ҳуҷраҳои зеризаминӣ зари беинтиҳо баромад. ман як мушт зарро бароварда пинҳон кардам. вақте ки фақир омад, гуфтам, ки аз шаҳр рафта меъморонро биёред, ки иҳота созанд. ӯ рафта меъморон ва мардикоронро овард ва иҳотаро тайёр карданд. баъд аз он фармудам, ки дар ин ҷо боғ ва ободонӣ намоянд ва ин шаҳрро шаҳри малика гӯянд. чун иморатҳо, боғҳо ва гулзорҳо бино шуд, овоза шуда рафт, ки маликае аз мулки хориҷа омада иморат сохта ва раъият обод кардааст. ин хабарро шунида, подшоҳ хабар фиристод, ки маликаро гӯянд орзуи дидани шуморо дорам. арз кардам, ки биёянд, хона хонаи онҳост. шабона тайёрии зиёфатро кардам. чун рӯз шуд, подшоҳ омад. хони ҷавоҳирот пеш бурда тасаддуқ кардам. баъд худам ҳам омада салом додам ва бо адаби тамом истодам. подшоҳ пурсид, ки малика аз кадом шаҳр меоянд. арз кардам, ки эй падар, ман худам малика мебошам. падарам бархоста аз пешонаам бусид ва ҳамроҳи худ гирифта назди модарам бурд. падарам чун вафот кард, ман ба ҷои ӯ ба тахт нишаста подшоҳӣ мекунам. кайфият ин аст. ҳоло бирав, зиёда аз ин дарди сар надеҳ. чун равон шудам, дар ҳеҷ манзиле наистодам. муддати 1 сол пои саломат бар санги маломат мезадам ва сахтии ранҷ мекашидам, то ки ба он вилоят расидам. шаҳриёро, агар шарҳ диҳам, ки дар он роҳ чӣ дидам ва чӣ кашидам, боиси дарозии сухан мешавад. боре чун дохили он шаҳр шудам, мардуми он шаҳрро ба он сифат дидам, ки аз он мард дар Басра шунида будам. чун моҳ нав шуд, рӯзи аввали моҳ ба дастури мазкур аз уннос ва зукур, яъне зану мард, ҳама ба саҳро рафтанд. ман ҳам бо онҳо будам ва тамошо мекардам. ниҳоят он ҷавони говсавор омад. аз дидани аҳволи он ҷавон ва шунидани сухан ва чолокии ҳаракати ӯ аз ҳуш рафтам. чун ба ҳуш омадам, он ҷавон рафта буд ва халқ бармегаштанд. боре ноилоҷ шуда ба шаҳр баргаштам ва то муддате шабу рӯз мешумурдам ва ҳар нафасе ба соле баробар мешуд. боре ба 100 хориву зорӣ он моҳро ҳам ба охир расонидам. дар рӯзи аввали моҳи нав ба саҳро рафтам ва он ҷавонро ба қоидаи мазкур дидам. ба ҳоли он дилсӯхта гирья кардам, то он ки баъд аз гирья он ҷавон майли саворӣ намуда баргардид ва аз сафи халоиқ ҷудо гардид. ман ба ақиби ӯ давидам. ҳамон дам чанд нафар маро гирифта нагузоштанд. эй аҷалрасида, гуфтанд онҳо, аз паси ин чунин бало кӣ рафтааст? магар ту аз ҳаёти худ сер шудаӣ? ҳарчанд хостам, ки раҳоӣ ёбам ва аз дунболи ӯ равам ва бинам, ки ба куҷо меравад, шояд ба як роҳе маълум карда тавонам, ки ӯ кист ва чӣ кора аст. аммо муяссар нашуд. боз ба шаҳр баргаштем ва ғуссаи бисёре хӯрдам, тарки хобу хур кардам. то аввали моҳи дигар аз бемадорӣ чун моҳи нав гаштам. чун моҳро нав кардам, ба худ андешидам, ки фардо боз ҳамон муомила хоҳад буд. фикри дуруст бояд кард, ки
کسی خبردار نشود و مانع نگردد. آخر رایم با آن قرار گرفت که در شب از شهر بیرون آمده با میان نیستان که در سر راه آن جوان بود رفتن نشستم. منتظر نشسته بودم که آن جوان با سرعت تمام به جای مقرری رفت و کارهای از این پیش کردگیش را کرده باز گشت. من هم برخاسته از پس او روان شدم. جوان گاو را با سرعت میتاخت. چون قدم چند از پس او رفتم وی فهمید که از عقب او کسی می آید. بنابر آن جلو برگردانید و ایستاد. چون مرا دید نعره زده در خشم شد و کفک بر لب آورده شمشیر کشیده گاو را جانب من راند. من با خود گفتم کشته شدن را آماده باش که جای گریز نیست. باز فکر کردم که کار دیوانه چپه است. از زیر تیغ او گریختن خوب نیست و درست نیست، زیرا که دلیرتر می شود. باره قرار به فرار اختیار کردم و از کیسه هم جوز مناسبی حال درویشان برآورده به کف دست گرفتم و پیش بردم و گردن برکشیده تسلیم تیغ آن شیرسولت گشتم. او با تندی و صلابتی تمام می آمد. همین که رسید مرا به آن حال دید و دست نگاه داشته پرسید: ای وای، درویش بوده ای؟ و تیغ رو به غلاف کرده گفت: لعنت به شیطان گمراه. وی از کمرش خنجر رو کشیده به سوی من انداخت و گفت: ای اجل گرفته، بگرد که مفت کشته شده بوده ای. شهریارو، گویا مرا سحر کرده بودند که یارای گفتار و پای رفتار نداشتم. آن جوان باز به راهش دوام کرد. چون قدر رفت قریب بود که از نظر پنهان شود. من یک بار به خود آمده و به خود گفتم که اکنون برمیگردی. این کمال بهیمتی و نارسایی است. علاج جز این نیست که باز از دنبال مقصد روی، یا کشته شوی یا به مطلب برسی. با این اندیشه از پس آن جوان روان شدم و این بیت را می خواندم: هرچند درونی پرده راحت ندهند، ناامید می باش و حلقه بر در زن. آن جوان باز از من خبردار شده با نوع گاو را به جانب من تاخت و شمشیر به قصد من انداخت که مرگ را عیان در دم او دیدم و گفتم: ای مرد مردانه، ضرب شمشیر خود را از من دریغ مدار. مرا از این غم و غصه و بیابانگردی خلاص کن، بخیلی نکن. این سخن را شنیده به سوی من با غضب نگاه کرده سر جنبانید و گفت: ای ظالم بی‌مروت، چرا میخواهی که خون به گردن من گذاری؟ ترک جهل کرده برگرد که این بار هم حجت بر تو تمام کردم. باز جلو برگردانیده گاو را با سرعت رانده رفت. من باز از دنبالش روان شدم و این مضمون رو ورد زبان ساختم: می روم تا اینان شه گیرم، کنم از دست خوبرویان داد. عقل گوید مرا که نتوانی، عشق گوید که هرچی باد و باد. آن جوان در عرض راه هرچند مرا از گوشه چشم دید و دیده نادیده انگشت و خود را بدان نداشت. قریب 2 فرسنگ راه گشتیم که دیواری باغ نمودار شد. آن جوان چون به در باغ رسید از جگر چنان نعره کشید که آن حصار و اطراف آن لرزید. در باغ را گشودند. آن جوان گاو را به درون تاخت. من در بیرون متفکر و حیران ایستاده بودم که غلام بیرون آمد و مرا پیش طلبیده گفت: ای اجل گرفته،
аз куҷо дучори ин девонаи хунхор шудӣ? Гуфтам: қисмат чунин буд. Гуфт: ҳоло биё ки туро металабад. худо раҳмат кунад ва аз шарри ин заҳмат нигоҳ дорад. чун ба дарун рафтам, боғе дидам хуррам ва ободон. шаҳриёро, забон аз таърифи он оҷиз аст. дар миёни боғ иморати олибино, ки шарафаш ба ғурфаи моҳ баробарӣ мекард, дар он ҷо шаҳнишини васеъ буд. он ҷавон бо дили ғамгин дар он шаҳнишин нишаста, дар пешаш нат яъне бисот паҳн карда, авзори заргарӣ ба рӯи натъе рехта, мартабони дигар дар он буд. он ҷавон як зумурад дар миёни мартабон ба кор мебурд. ғулом маро ишора ба нишастан кард. нишастам ва хомӯш мондам. он ҷавон ба сохтани мартабон машғул шуда ба касе аҳамият намедод, то ин ки рӯз ба охир расид. даст аз кор кашид ва сар бароварда чунон ба дард хурӯшид, ки тамоми он боғ биларзид. ғуломон ва парасторон ба ҳар тараф гурехтанд. бар даври шаҳнишинӣ ҳуҷраҳои бисёр буд. ман ҳам чунон дидам ба ҳуҷрае хазидам, он ҷавон дарҳоро як баст ва ғӯришкунон аз иморат ба зер равон шуд. ҳуҷрае ки ман дар он ҷо будам, даре ба тарафи боғ дошт. дар ақиби он ҳуҷра панҷарае буд. як чӯби он пусида афтода чунон буд, ки аз он ҷо касе берун баромада метавонист. ман ба худ гуфтам, ки мебояд аз пайи ин ҷавон рафт ва донист, ки ба куҷо ва аз барои чӣ меравад. бинобар он баромадам. аз кунҷи боғ нола ва фарёди гов ва садои чӯб заданро шунидам. ба миёни дарахтон рафтам, ки касе маро набинад. ҳамин ки наздик расидам, дидам, ки он ҷавон чӯб кашида бар пушту паҳлӯи гов мезанад. гов нола мекунад. ҷавон баъд аз он ки ба танг омад, чӯбро ба дур андохт ва аз киса калид бароварда ба сӯи иморате ки дар он ҷо буд равон шуд ва қуфли онро кушода, худро ба тариқи мадҳушон ба дарун афканд. то аз шаб ним соат гузаштан дар он ҷо буд. гирья ва нола мекард. қурбон ва садқа мешуд. ман ҷуръати пеш рафтан надоштам. баъд аз он ки берун баромад, пеши гов рафта сару чашми онро бусид ва ба ӯ чун ба инсон узрхоҳӣ намуд. дасту пояшро пок карда, алафи бисёре пеш оварда партофт ва ба сӯи иморат равон шуд. ман аз миёни дарахтон худро ба ҳуҷра расонидам ва дар гӯшае хобидам. он ҷавон чун ба иморат омада даромад, дарҳоро як кушода фарёд кард: то кай мехобед? берун бароед. ғуломон берун давиданд, чароғ афрӯхта ба маҷлис оварданд. вай боз фарёд карда гуфт: он дарвеши золим дар куҷост? ман берун давидам. чун ба наздаш расидам, ишора ба нишастан кард. хизматгорҳо таом оварданд, дастурхон партофтанд. вай маро пеш талабида таклифи таом хӯрдан кард. куҷо таом аз халқи ман фурӯ мешуд, аммо ба ҳар тариқ ки буд чанд луқма хӯрдам. чун дастурхонро бардоштанд, ғуломонро рухсат дод. вақте ки маҷлис хилват шуд, рӯ ба ҷониби ман карда гуфт: эй мард, барои худо бигӯй, матлаби ту чист? чаро ба абас ҳалокати худро мехоҳӣ ва ба чӣ сабаб аз паси ман меоӣ? медонам, ки то касеро корд ба устуғон нарасад, маргро ба зиндагӣ намегузинад. маълум шид, ки ту ҳам ба ватираи ман беморӣ ва аз барои маслиҳате дар ин роҳ қадам мондаӣ, ки ин сар дар ақиби ман гузоштаӣ. албатта
муддаое бояд дошта бошӣ. ба мардони олам қасам ки агар рост гӯӣ ва агар матлаи ту ба дасти ман бошад, барорам ва то ҷон дорам ҳамроҳӣ кунам. агар дурӯғ гӯӣ ва аз дари ҳилат дароӣ, ба ҷон амонат нахоҳам гузошт.